ассалому алейкум дӯстони азиз, сазе нағзаин саломатиё хубай духтаро куртои фасони Дубай омадагиай нигоҳ кунен корои дастӣ ҳамқа хушрӯчае ки озимаш мода нишон метим ё капилко навинкошай бозори Корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза мешава. Ина нигоҳ кунед 121 магазин ҳозир ворид мегардем. аз ҷамаш мода бо нишон метим ки чӣ доранд. ҳам акция рафтестай ҳам борои навинка бисёр овардагиан. Марамат тамошо кунен то охира, боварӣ дорум маҳқултон мешава. Нигоҳ кунен духтаро чӣ хушрӯан ино. Мана марҳамат биёен, рақамошон ҳаст дар рӯи экран, бо чизе дар кораи нависеншона интихоба бинен чихе бисёра иҷада ҳамаш борои навинкаи Дубай. Мана куртои фасон, двойкои хушрӯ, мана беҳтарин вариантҳо барои шумо занҳои азиз. Чин намудеш дар кора метавонен ин нуқтаи савдо омада аз наздик тамошо кунед. Ина нигоҳ кунен охе ира бинен духтаро чихе хушрӯай. роликҳои дигара тамошо кунен ҳамаша якта ба якта бо ман нархошкатӣ мефаҳмонам. иҷада инчунин куртои ангуркои фасонам ҳастай. Ина духтаракои хушрӯ анами намуд арганзаҳора бисёр мепурсанд. Нигоҳ кунен иҷада расветкош ҳаст. Диден акция шидай 1500 сомон будан, ҳозир 1200 сомон штагай. Бинен хушрӯгиша тоза Дубай. Ана баъд инаи моделош вай қайё хушрӯан. Иёям ҳамин нархана? Иношам нигоҳ кунен ҳамин қисм ҳамаша. Нигоҳ кунен инами тарафда духтаро ҳамаи ҳамино 1500 сомонӣ будиян. ҳозир акция шидай 1200 сомон тоза Дубай. Вай ёша бинен духтаро чихе хушрӯчаяй. марамад ина кассе куртои фасони Дубай мехоҳа барои ягон ҷо рафтан метавонен биёен кори дастӣ рафтагиай ҳамаш метавонен бозори Корвон биёен ишабо хушрӯгиша бинен. бозори Корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза 121 магазин. ряди магазинои шишагӣ духтаро ана нигоҳ кунен. итальянски шолкои болопӯшам ҳаст. ё чандан? ё чандан? Ёрам 1100 бо арзон мешавад. Ин намудош 1100 бо арзон мешавад духтаро. Марамат интихоба бинен охи. Ина мино ҳамаш кори дастиян духтаро. Ина акция рафтестай аз акция истифода бурда бо анами нархҳои хуб метавонен ки ана минора харидорӣ кунен духтаро. марҳамат. иққа навинкаи фасон омадай духтаро нигоҳ кунен. ино королевский бархтои оригинал Глория ном доштая. Глория алманал. Мана марамат инаи цветоша бобинен. иққа цветош хушрӯ. нархошон духтаро 2200 бо арзон меша. марамат ина метавонен биёен. ё чанд план? Ё 1700 1600 метиен. 1700 1600 сомони инаи моделора метиан. марамат нигоҳ кунен оригинал. ира бинен духтаро мана ай пеш машмода нишон тим биненда чихе бисёрай вай фиолетовиша бинен модели новинка. марамат кадомиша мегирен 1600 бо арзон мешава. ай 1600 арзон мешава духтаро. марҳамат ина намудоша 1500 метиан. бинен чихе хушрӯчай. якум сорт алманал ай ҳамаш. бозори Корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвозаи духтаро иҷа 121 магазин. ряди магазинои шишагӣ. марамат биёен на куртои фасони Дубай дар кортон боша ҳатман намин нуқтаи савдо биёен. я бори на ёша нишонтиен биёен ай пеш бинен. ино 1500 сомон духтаро. ҳам бардовуш ҳастай ҳам сиёҳуш размеро ҳаст. бо нависен бо суратошам мепартоянд. ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед. ҳамин бархтотон ай 1500 сар мешада? барх королевский бархат аз 1,5 алманал аз 1500 сомон сар мешава. марамат духтаро омада ай пеш бо тамошо кунед. иҷада ози бо дига моделошам ҳаст. ина ино ҳаст. Ё 750 ёра 700 да метиен. ина духтаро ино 750 сомонан. ин моделам хушрӯ мегиранд. 700 сомон да метиан. дигар расветкошам ина қисми болора биненда дигар цветошам ҳастай. размероям ҳамаш ҳаст. оригиналош даётон боша чанд сум буд ино? ина мудо замокдорошам ҳастай бархтой тоза 2000 бо арзон мешавад. ино 1200 ино 1200 сомонай. марамат биёен. ҳами ҳози сезони ангурка омадагиай духтаром қа хушрӯ нигоҳ кунен. аҷоибот ангуркои фасон буромадай. ина ино 350 сомонай. барои шумо подписчикони азиз то 300 сомона арзон карда метиан. ира бинен глоша чихе хушрӯай. ино ду сор доранд. ашмо оригинал шая
дусор доранд духтаро. Ина оригиналш. Катишки намебровардай шушта мепушен духтаро метавонен омада харидорӣ кунен 300 сомонда метиантона. Материал ангорка размеро ҳаст. Ина глоша бирен ишаишта хушру. Бозори Корвон. Ана инош боша бо ваяна Королевский бамбук. Чанда иё? Иём 380 то 350 300 метем. Диден духтаро ина иёям фасонак. Бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-4 дарвоза 121 магазин. Риади магазинои шишагӣ. Марамат ангуркошунда гап нест духтаро биёен айпеш тамошо кунен на материал шамашмода нишон чим чиқа хушруча будай. Бана. Ина иёрам 300 метем. Ана иёям кори дастӣ духтаро 300 сомонӣ метиантуна. Кори дастӣ рафтага иё ваяй копия люксои онаму 1600 сомаяй. Хулас беҳад фасон. Ҳамайнам браслеткош ҳаста. Иёрам 300 метем. Ҳа 100 шруакам. Марҳамат биёен. Ана мин намуд халатора бисёр мепурсанд духтаро нигоҳ кунен. Ино ҳамаш пашрифҳои Дубайян беҳад фасонча. Аксия шидай 250. Аксия кардиян 250 сомон. Марамат иҷада ҳози чанд намуд дорад. Нишон метем. Ина ё ангурка. Инош 200 сомон. Шушта мепушен духтаро хушрувай. Ина касе киртагирай ҳатман биёен бозори Корвон. Халатошам аста. Халатоям 200 сомон духтаро ина замокдор. Ина ё 200 сомон. Бозори Корвон тарафи тарафи пажарка байни 3-4 дарвоза 121 магазин. Яди магазинои шишагӣ духтаро. Инами қисмат кадомша мебинен акция кардаган ҳамқа куртои хушрувай пеш ино мисол бисёруш ки ҳози 200 кардаган ку то 350 ам мефурӯхтан. Ҳози акцияда 200 сомон штагиай. Тарако инаи пашифои Дубай омадаи новинка ҳамқа хушру болопӯшои фасон 380 сомона. 380 ян то 300. Яд шахали ба қад нишонтия нигоҳ кунен. 380 сомонаи пашифи Дубай бо арзон мешавад. То 350 ра метиена? То 300 метиам баъзеҳоша. Ина марамат касседа дар кораи болопӯшои фасон стилои дубайский кати биёен айпеш бобинен. Бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-4 дарвоза 121 магазин. Яди магазинои шишагӣ. Ина ёшам хушрува. Ини коричневиёра бинен. Чихе фасон. Иёрам 380 то 350 ра метем. Фасон духтарако марамат 380 то 350 ра метиан. Материалш Королевский бамбук. Иҷада бо нигоҳ кунен курто ҳастай болопӯшо ҳаст. Ина қисми болора бинен. Иҷадам ҳамаш курта. Ина ёша бубинен чихе хушруча. Хулас ҳамаша бо нархи дастрас метавонен аз ани нуқтаи савдо пайдо кунен. Бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-4 дарвоза мешава. Ина шарфҳои фасонам меёбен иҷада. Байни 3-4 дарвоза духтарако 121 магазин. Яди магазинои шишагӣ. Инчунин духтаро дариҷа шумо метавонед анам хе болопӯшои фасон биёвена. Хушручаан ино ҳамаи цветош ҳастай. Марамат войкои фасон болопӯшои хушру. Эм савз шая бурак нишон тем пеш чи хеле боша. Чанд плаяй? Ҳа ино 580 бо арзон мешава. То 500 метем юра. хушрувай духтаро 580 бо арзон мешава. Хулас беҳад куртои фасон. Аксияи калон рафтестай духтарако нигоҳ кунед. Инами болопӯшои фасони Дубая ҳамаша арзон карда нигоҳ кунед. Иҷада двойка ҳастай, тройка ҳастай, кирта ҳаст. Ҳама намудуш ҳаст. Ҳамаш бори Дубай кори дастӣ дора. Диден чихе хушруванд. 550-600 сомон нархгузорӣ штаги буд. Ҳозир иҷада 350 сомон кардагияну 400 сомон кардагиян. Ду нархай нигоҳ кунед. Двойкош 400 сомон. Ана худшон тоқа будагиёш боша 350 сомон. Ира бинен ҳамаш кори дастӣ рафтагай беҳад фасонанд. Ина кассе болопӯши Дубай кофтеста буд. Ина инош ваяна 350? 350. Ина инош 350 сомонай кассе ки моли Дубай кофтеста буд. Бо нархи арзон ҳатман биёен бозори Корвон. Тарафи пажарка байни 3-4 дарвоза 121 магазин. Яди магазинои шишагӣ. Бинен инамино ҳамаш кори дастии духтаро беҳад фасонанд. Бинен чӣ ранге дар корайтона метонен пайдо кунен. Чӣ хеле гуфтум 350 сомон 400 сомон кардан ки нархи ино 600 сомон 550 сомон кам набуд.
ва духтарако нигоҳ кунед чӣ хушрӯанд. Ино двойкаянд, киртапоча беҳад фасонак. Акция шидай 200 сомонӣ. Ина хушрӯгиша бинен охи маҳқултон мешавад духтаро. Марамад 200 сомон. Ина расветкош аст. Дига цветошам нишон тиен. Баъд ин модело ҳаст барои келинчако. Иёям почошон катияй двойкаянд. Иноям 200 сомонӣ. Чанд намудуш ҳастай духтаро. Ҳатман биёен айпеш тамошо кунед. Инами якм нишон додагим диден бо ини хеле фиолетовишам ҳаст. Хушрӯи фиолетовишам а сиренивишам. Ина иёям ҳамаш двойкаянд духтаро. 200 сомон кадомеша мегирен 200 сомон. Бозори Корвон айҷа тарафи пажарка духтаро байни 3-4 дарвоза 121 магазин. Ряди магазинои шишагӣ. Ина бинен остиношон катиянам хе сангчадор. Сангошон бо ин хе заводскои мустаҳкамай духтаро. Биёен айпеш бо бинен. Иҷада бо дигар двойкоям ҳаст. Дабораи ёш бо метонен хичона пирсен дарози хушрӯ. Мана ана духтарако куртои фасон пашифои Дубай нигоҳ кунед чӣ фасончаяй нигоҳ кунед. Инаи шарфуш катияй бо 450 барои шумо 400 сомонда метиҳанд. Ин амучам ҳамхе вилветчам ҳамхе нархиш барои шумо 400 сомон духтаро. Нигоҳ кунед остинакша бинен хича бинен чӣ хушрӯчаяй материалошонда гап нест. Чӣ хеле гуфтум ҳамаш ваёи Дубай стилои Дубай. Иҷада ози бо дигар намудошам ҳаст. Ҳамёрам ҳамин нарх метиҳана. Мана нигоҳ кунед двойкои фасон анахе платё ҳастай. Бинен чӣ фасончаян 400 сомонӣ мегирен духтаро. Ҳатман биёен бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-4 дарвоза 121 магазина. Марамад ряди магазинои шишагӣ омада бо айпеш бинен духтаро. хушрӯ надида бошед бинависен суратошам мепартоянд тона. духтарако касе ки безрукавкагир буд ё ки намхел кардигани фасон ҳатман биёен бозори Корвон нигоҳ кунед бори гуанҷу омадаям қа хушрӯ гуанҷу оригиналаш мана курткачашам ҳаст беостинакшам ҳаст ҳамин хеле кардиганаш 450 сомонай 400 сомонӣ метиҳанд тона. Марамад бинен чӣ хушрӯча бозори Корвон тарафи пажаркаяй иҷа ряди магазинои шишагӣ байни 3-4 дарвоза 121 магазин. Мана аи ваёку ангоркагиё нигоҳ кунед чӣ фасон тоза гуанҷу аино чандта цвет доштай диден размерош ҳаст. Мана тоза бори гуанҷу тошкенест гуанҷуи духтаро аҳамияти мехаки хушрӯ дора ва пешаш узор дора. нархошон чӣ хеле гуфтум 450 сомонай 400 сомонда метиҳанд тона размеро ҳаст.